салому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзони гурӯҳи Ангур ва боғ. имрӯз 28 ноябри соли 2023 мебошад ва ман қарор дорам дар деҳаи сурхакчашмаи шаҳри Ҳисор дар замини назди ҳавлигии бародармон Низом гуфтед номатон. бародари мо Низом ана хеле дарахтҳои фурӯшӣ доштааст. ин сузанбарг ҳозир дар бораи сузанбаргҳояш мепурсем. чанд сола шудан, чихел, чанд пуле мегӯянд. Низомҷон, гап занед кани ин сузанбаргуро шумо худатон сабзондед, оварда фурӯхтед, ме чӣ кор кардед? бале, мо аз шаҳри Қурғунтепа мана неокара гап занед. 3 сол пеш овардем аз шаҳри Қурғунтепа. манам қаак неҳолча буд. ҳамира мо парвариш кардем, калон кардем. мана қадаш 2 метрам ҳаст, баландаш то 2 метрам шудагӣ. пастошам ҳаст. пастош бо монадам ки мисол соли оянда бо мо калон карда мефурӯшем. нархашам гӯем мисол. нархаша гӯед як манам калоноша 50 сомон ба метем. бозорба ё 70-80 сомон то 100 сомон, мо 50 сомон ба метем. ин дехонӣ мо худ мо парвариш кардагӣ. биём мана харидоро. майдаш чанд пул? майдаш 20 сом ба ҳам метем. мақсад калонташа 25 сом ба метем. агар бо биён харидор бо ягон савдо мешавад? савдо мекунем. гуфтам ку дехонӣ мо мефурӯшем. чӣ барои фурӯш. дехонӣ ҳама ба савдо мекунед? ҳама савдо мекунем. як лух фурӯшо биён бо нақсана, як лух харидор кард. кард. як лух харидорӣ кунанд бо арзонтар метем. мана миге ниҳоле ки дар бозор 100 сомон месад, мо 50 сомон ба метем. мана калон ноша 50 сомон ба метем. кундош ғав шудагӣ алакай. абанди даст. чанд сола шудагӣ? 3 соли пура шудагӣ. 3 соли пура. соли 4 медорад. ҳамдиёрони азиз, вақти мавсими он омадааст ки шумо кӯчаҳоятонро, шаҳр, ҷо ҳавлии корхонаҳоятонро зебо кунед. акнун ман дарони хона тавсия наметиҳам инро, лекин берун аз хонаи кӯчатон метавонед шинонед, кӯчаҳотонро ободу тоза кунед, зебо кунед. ва марҳамат, ман рақами телефони Низомро дар қавати эълон мемонам. шумо нархашро шунидед. калонаш 50 сомонӣ, хурдаш 20 сомонӣ ва боз савдо мешудааст. омада савдо кунед, занг занед, харидорӣ кунед, рафта шумо обод кунед, шаҳрро обод кунед, гирду ҳавлиҳоятонро обод кунед, кӯчаҳоятонро обод кунед, ҳавлиҳои корхонаҳоятонро обод кунед. ин дарахти бисёр дарахти базеб аст. ҳамин арча бо кимчи мегӯянд, паша намешинад мегӯянд. ин ҳамун навзи ки паша намешинад. ин ба судаму мебурад пашара. тез ки аст баргош. ин ҳамун нави хубаш. арчара нави нағзаш. паша намешинад, тез калон мешавад. мана ира бинед алакай 3 сола дарахт 2 метр шудааст. 1 сол 2 сол пас калон шуда мерад, тез калон мешавад. ҳамеша сабз. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд як навори ман барои обод намудани кишварамон. ҳам ин бародарамон Низомҷон дарахтҳои дастпарвари худашро ба фурӯш мебурорад. ҳам гирду атроф кӯчаҳои шаҳрамон обод мешавад. ҳамдиёрони азиз, ҳанам хел дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед. марҳамат, ба касе сузанбарг дар кор бошад, муроҷиат намояд. ҳозир як савол дига. Низом, кадоми 1, 2, 3, 4 мехарад, тарафи шаҳр даставка доред шумо? агар чӣ бошад ҳар рӯз мо мерем мебарем, чӣ мушкил нест. мана тарафи шаҳри Душанбе даставкаашам будааст. ҳамин саволҳои муҳим аст. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед. Низом ба шумо омади кор ҷураҷон. дастатон дардор набинад.